Дӯстони азиз, салом алейкум бардорон. Ман ҳастам бо шумо доктор Берут, ҳамеша тансиҳати хонавода бошед. Рост гап, ин ҳамче просто як реклама кардани ака. И барои пул мали хеле нест. Просто от души, от души ай. Дӯстони азиз, ҳама вақт шумо гӯшт интересовать мекунед, гӯшт. Гӯшт чанд ай чанд сар шава ака? Ай 350 сом. А гӯшт, гӯшт ай 350 рубл Мошаллоҳ, то 550 рубл. То 550 рубл гӯшти лаҳми аҳма беҳтарин. Ин акаи мо, акаи Қудратҷон, акаи Шамсиддин. Ҳай акара рост гап номша намедонам. Акай Саид. Акай Саид. Ин фирмаи нами акай. Гӯспанд, гов, чезе дар кор меша бародаро, любой хел гӯштус тоза ҳалол. Любой хел Москва, Московская область, дар ставка меша. Мо қарор дорем дар село Остров. Остров. Ҳамин метод омадеда где-то 5-10 минутае. 5-10 минутае. Ҳоз мера мебинем, говша бақаша мебинем. Любой намуд бародаро. Агар заказ кардани бошӣ, любой намуд гов, гӯспанд, инҷа метавонӣ ки Да пешшун мекушан иншолло, любойш биёян, пешшунда мекушан ки мақсад гӯшти аспани бираса. Любой намуд гӯшта меёванд. Гӯшти бузи чино карда меёвем. Фаҳмидӣ? Ку бародарҷон бирем бинем ку. О, на бародар, на бураки тоҷика, уна нига уна уҷа кадеса ина тай. Айна бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Айна. Ина. Ина ҷои гӯшташ ина. Гӯшта нигоҳ кун. 500 сомон. О, ин 500 рубла. Ин яка хӯш накунад, гап занад. Э, мошалло. Э, мошалло гӯшта би барои 550 сомон. 550 рубла. Гӯшти лаҳма нигоҳ кун. Гаран я? О. Гӯшт. Гӯшти асп. Гӯшти асп ая? Ба худо не гӯшт асп ая. Ёра чичено мекунам. Эй, ира. Чӣ мекунӣ? Уне калай гов унҷа будаги. Калай нишонат мисол чин жёсткий хартеги мекунад дар ютуб. Гӯштот беҳтарина. Гӯшти 500 550 рубла. Гӯшт 500 рубла. Иҷа ҳамин гӯшт ҳамин қай, любой намуд. Беҳтарин, машалло, машалло, акай Қудрат, беҳтарин. Мошалло, беҳтарин ака. Ку дальше? Номери телефонша мебинем, занг зани, WhatsApp ҳама чиз дора хуб. Ана шери заказ мекунем, ош шавад. Акара просто поддержка кунед. Яъне тоҷикои худо дастгирӣ кунед, акара дастгирӣ кунед, иншолло. Просто акара дастгирӣ кунед. Халаденшон омахан, дальше мерем. Боз мерем живоёша мебинем. Гӯспандора бибинед чӣ мехӯранд. Гӯспандора бибин чӣ мехӯранд. А, курдук, курдукуш. Фаҳмо. Бирем дальше ку. Живоёша мебинем боз иншолло. Бизы гӯспанд гов. Ина ҷой, ина чоша. Инҷа мегиранд, мебанданд, мекушанд чизоша. Ина. Э, мошалло. Ина бақо бақой. И бақой бақой чияне ки беҳтарин дастаку. И испанис кана кай бақод. А испаниян ҷон? Неки бақой фасон буда, мошалло. Бойна мишка, мишка нигоҳ кун. Э, мишка, мишка, э. Нигоҳ кун, э. Эй, мошалло. Ай, хеле бақа мекушанд мардаку. Нигоҳ кун. Ин ҳаминҷа меян телефон меган ҳамин шабокаш омад, мегирем мекушимаш. О, дидӣ ҳаминҷа заказ, ҳаминҷа заказ мекунем, ҳаминҷа мекушанд. Москва, гӯспандо, ҳа? Москва, Московская область, любой намуд. Калуга, метавонӣ ки любой намуд. Ина гӯспандо, дидӣ? Гӯспандо. Любой намуд гӯспанд аст. Иҷа ки просто камай, ана саби. О. О. О, ҷабро ай у тараф гирем шу. Ай пара биё доктор. Yok bırak yani. Ози айнаи рӯшанӣ. Ай рӯшанӣ тамошошон кунем иншолло, инҷа ферма. Не, машалло ина. Ине гӯспандош бовар ку ништяк. Ҳайҷа теъдодш камаю, неки мисол беҳтарин, чанд кашидай меорем бу. Да Любой пештун любой хел, ҳа? Мақсад мекушани мардако. Чанд кило мебури ака? Юҷа чанд кило уҷа? Ай сиу. 70 80 кило. Ава чанд ауш аби 100 кило меанам. Любой намуд арзон, любой намуд ба қачав хел агар заказ кунам меёрам. Любой намуд агар ба қачав заказ кунам. О, любой намуд метавонӣ, живой ҳам гиред, метавонӣ дигаре гиред. Тоҷико хона дорам, бугӯ ина поруи гов дорам, бия барам хонашон. Тоҷико ки пору меган, ки пору ҳаст. Бе сум. Навоз меган, чи меган. Номро чанд, номро та бугӯ? 805 905 805 448 448 22 73 22 73. Ин номро ака Қудрат ай. Номроям бародарам. Занг бизанед, гӯшт любой намуд. Ё на инҷа гӯсфанд мегем, Мошалло, мошалло. Не насиб кунад. Ина дӯстони азиз, хай тоҷикора дидем, кор боша, иншоалло ки дар куҷое боша саломат боша. Иншоалло ки халқи азизи Тоҷикистон дар ҳама ҷо шери нара гуфта гапи чиз. Э, о шава меҳнат мекунам, ака, ба худо. Зато дар пеш мекша гӯшти тоза, дилат пурай ҳалол мегирӣ мерай. Одами намозхонам бародаро бояд чӣ мегӯянд, дилашон дур намерава. Куҷа беҷа биё бақапма. Баъд намешаш қабида. Яки бовар ка, беҳтарин. Куя чӣ ка? Берӯз бақап ку. Чикор кардани ту? Бародарҷон, ман мегӯм ки ҳами ака Қудрата. Як гӯсфанд сапи қап. Ку мардак гӯшат са меқапӣ. Як чакуб қап. Наметуни, наметуни, айдиси чӣ намеоя. Э, ҳозир ҳами Аббоса мегӯм, ҳами чоқа мега, дар ён майда мена. Аббос мега бачино бародаро, бача бача тоҷика, любой время бигирем гӯшти гов, гӯшти асп, гӯшти гӯспанд мекша дар пештун, машалло, намхели гӯшти ҳалол ай 350 сум то 550 сума гӯшт астай. Гӯшти лаҳми намехеле ки гӯшти бақагӣ мегӯен ку бародаро, анам бақагира гӯшти 550 мегирен. Ана гӯшти ки мисол бо камтар читарай мақсад 350 сум, 450 сум, чанд ҳамун нархай гӯшти аспани астай. Ина беҳтарино молошона нигоҳ кунед. Хай бародаро, миен мегирен, иншолло раҳмон. Ай, он барачак шабқап, ан барачак шабқап. Куб қапаш? Хай найра бо тарбия киш мекунӣ. Имна сафед чап гай пишти тома. Бибини майдакси. О, ута бечора храке. На. Ой, Наврӯзҷон. Ме. Уйскук бечора ута храке. Ой. Ё чаш. О чаш вай бидай. Мошалло ай. Ё. Акара дастгирӣ кунем бародаро, лайк ҳамонем. Хуб. Акай Қудрат чӣ гуфтанӣ? Гап зан, гап зан. Чӣ гуфтанӣ? Гуфтанӣ ки биям бародаро бихарам. Поддержка кунанд? Ба худо любой ҷо телефон кунам бипурсам 343 мепурсам. Ман 300 ма дорам, то 300, ма 350 нафурӯхтам ягон. Ами 300 то 330 дорам. Ҳай зато миям ба дили пир мегирад, дар пеши хичун мекушанд, мисол ами гӯспандшани, бақашани, дар коша аспшани мекушанд. Гӯшти асп асп мехӯрад, говхӯраш гов, бақахӯраш бақа, гӯспандхӯраш гӯспанд. Баз, базхӯраш баз. Алло нигаҳбон ту боша, ҳамеша тансиҳат хонон боше, яке доктор дар кор боше, дар кор ту боша, номерои 915 398 32 68 занг занед. Худо нигаҳбон ту боша. Салому алайкум. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ.